То оғози чемпионати ҷаҳон рӯзҳои башумор мондааст. Ин аввалин бор аст ки мусобиқа дар ховари миёна баргузор мешавад ва интизор аст якчанд дигаргуниҳо дар рафти чемпионат дида шавад. Масалан, бори аввал ҷоми ҷаҳон дар моҳи ноябр ва декабр баргузор мешавад. Сабабаш иқлими гарми ин минтақа дар тобистон мебошад. Ҳарчанд дар охирҳои сол ҳамон ҷо ҳаво гарм мешавад, вале на он қадаре ки дар тобистон аст. Маҳз ба ҳамин хотир варзишгоҳҳои Қатар бо системаи сардкунандаи майдон муҷаҳҳаз гардонида шудаанд. Дар Қатар боз чанд масъалаҳои махсус ҳастанд ки ба чемпионат марбут мешаванд, вале мо имрӯз оиди қоидаҳои ҳатмӣ риояшавандаи ин кишвар ҳарф хоҳем зад. дӯстон, навори мо бо дастгирии ширкати Якекс омода шудааст. Тамошои ҳама рақобатҳои варзиширо бо хизматрасониҳои шарики мо Якекс боз ҳам ҷолибтар гардонеду бо коэффициентҳои баланди он фоидаи пулӣ ба даст оред. Дар Якекс регистратсияи осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 бо промокоди TouchFood. Силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. 6 корҳое ки барои мухлисон дар Қатар иҷозат дода намешавад. Якум, ҳамҷинсгароӣ. Дар Қатар ҳамҷинсгароӣ ҷиноят ҳисоб мешавад. Робита байни ду одами якҷинс буда ба ҷазои сахт маҳкум мешаванд. Барои ҳамин сарвони дастаи Англия Ҳарри Кейн қайд кардааст ки бо дастбанди нишони LGBT ба майдон мебарояд, то ин ки аз он одамон ҳимоя кунад. Қатариҳо ба Кейн ҳушдор доданд ки ин корро накунад, вале Кейн гапашро иваз намекунад. Акнун мебинем ки дар рафти мусобиқа чӣ мешуда бошад. Рақами 2, муносибати ишқӣ. Ана ин ҳам иҷозат нест. Ҳатто нафароне ки бо дӯст-духтари худ ба тамошо меоянд иҷозаи якҷо буданро надоранд. Барои алоқаи ҷинсӣ бидуни ақди никоҳ мухлисони футбол ҷазо мегиранд. Ин қонун дар Қатар бараъло амал мекунад. Хулоса, агар касе бо дӯст-духтару шиносҳояш рафта бошад, бояд вақти гол задани мунтахабаш аз хурсандӣ касеро ба оғӯш нагирад ки оқибаташ зиндон мебошад. Умуман, салом кардан бо зани қатарӣ низ метавонад мушкилӣ ба бор орад. Рақами 3, либоспӯшии ношоиста. Дар ҷоми ҷаҳон мухлисон бояд худро хуб маҳкам карда бошанд, вагарна ин ҳам ба худ ҷазо дорад. Юбкаҳои кӯтоҳ ва ҳамон танаҳои нимлучу футболкаи худро кашидани футболбозон ин ҷо иҷозат дода намешавад. Агар шумо ба Қатар раведу ҳамон оидномаи фарҳангии Қатарро риоя накунед, пас ба варзишгоҳ ва дигар ҷойҳои ҷамъиятӣ наметавонед дохил шавед. Рақами 4, маводи нашадор. дорувориҳои ғайриқонунӣ дар Қатар иҷозат дода намешавад. Агар касеро бо дилхоҳ намуди доруҳои матӯшкунанда дастгир кунанд, мушкилиҳои ҷиддии он шахсро интизор аст. Дар Қатар барои истифодаи маводи нашадор ҳукми қатл амал мекунад. Рақами 5, доруворӣ. хайр, оиди ғайриқонунӣ дохил кардани доруҳо ҳарф задем. Ҳатто баъзе доруҳои барои саломатӣ лозима он ҷо қобили қабул нест. Масалан, истифодаи антидепрессантҳо монанди Valium ё Xanax низ як намуди қоидавайронкунӣ дар Қатар аст. Агар шахсе дар ҳақиқат бемор бошаду ниёз ба ин доруҳо дошта бошад, бояд аз табибон иҷозатномаи муҳлаташ на кам аз 6 моҳ гирифта шуда бояд бигирад. Агар фикр кунед ки ин аз ҳад гузашт, не. Акнун бадтаринашро мегӯем. Рақами 6, суратгирӣ. бале, шумо дар сурати аксбардорӣ дар ҳар макони Қатар метавонед дарди сар ба худ харед. Ин албатта ба селфии оддии одамон рабт надорад, балки бештар ба журналистону блогерони алоҳида дахл дорад ки дар ҳар мавзӯи хостаашон вақте дар ин кишвар ҳастанд наметавонанд навору аксбардорӣ ва интервю гиранд. касе худсарона чӣ коре хоҳад дар ин бобат кардан наметавонад. Барои наворбардории чизе бояд иҷозатномаи махсус гирифта шавад. Акнун агар ҷоми ҷаҳони FIFA мухлисони камро ҷамъ орад, шумо аллакай сабабашро медонед дар чӣ аст. Ин қоидаҳо аксари тамошобинонро намегузорад ба тамошои футбол раванд. шумо чӣ фикр доред? Ба шумо писанд аст ин формати баргузории мусобиқа ё ягон пешниҳоди худро доред? Дар комментария нависеду ба дигарон фикратонро гӯед. Ба ҳамин тамом, то наворҳои баъдӣ тансият бимонед дӯстон.